Привет. Привет. Как тебя зовут? Умарджон. Умарджон. Сколько тебе лет? 5. 5. Нам 5 лет, да? А мне сколько лет? 65. Нет, нет. 65 гамма пиркедикте. Мне не 65, а 85. Почти. Вот скоро исполнится. Поздравишь меня? Да? Что ли подаришь? Что подаришь? Ман ё гӯй мехудам. Мошинам нест. Стиральный мошинам нест. В общем, мошинчамам нест. Агар ба ном шуд. Сони телефонам нест. Сони авам қазам нест. Агар баша гирон ки чида поручитель шуда. Розӣ мешудӣ? Поручитель мешудӣ? Поручитель мешудӣ? Не. Чӣ? Чунки. Чунки. Худо ман қазамай банкам. Гӯш кунед, номтон зе? Умарҷон. Умарҷон. Чанд сол шумо гуфтед? 5. 5. Гап нест. 5 сола, ҳа? Ҳа. 1, 2, 3. Дальше намедонам. O'zbekcha gunohda nima qildim? Shu. Умарҷон. Ҳа. Вай гӯед. Ҳамин тӯй, тӯй рафтем шумо? Ҳа. Тӯйо мерем? Ҳа. Ҳамин тӯй бегӯед домоту келин ябригашон бе обручальный кольцо мекунем. Ҳа. Медонед? Ҳа. Ҳамин барои чӣ мекунад? Барои дастшо. Барои дастшо? Ҳа. Чӯ даст ягон чиз даронраш накунед? Ҳа. Надарон намешавад? Не. Шумо биям ҳайме? Ангушта мегирам? Не, не. Зан гирифтед? Не. Зан гирифт мекунед? Ҳа. Шуд ягон хушрӯши бирка. Кадом насб мекунам лелитон? Ана кадомиш мекунам накун? Ана савол. Менасбе. Кадомиш бе? Менасбе. Нишон диҳед ҳамун бена? Менасбе. Точно ҳам нашбеми? Ҳа, точно. Ягон киси дидидми? Ҳамун нашбе када гашти киши? Ҳа. Ким? Ким? Ҳа. Намедонам. Значит, дидигитон не, дурӯғ гуфтасед, тамом? Худи. А ким охир? Якка мада. Мана нашбе када гаштааст. Ҳам миёнам кишбе. Ҳа. Мадаки зӯр дасте. Занаша сахт назм дасте ва мада. Ҳамин нашбе када галатан ку? Вай мада занаша сахт назм медаст. Ҳа. Шумо зинтон сахт назм медаст? Ҳа. Значит, кадам дакорам? Ҳа. Агар масалан ягон дигар давлатда бурид, кишта мондан мумкин? Чӯ? Сана сама мекша. Реально? Ҳа. Значит, намекишинам? Не. Оли ҷонумо азизам бор. Ҳа. Чӯ одамон баҳор ба зан мекунад? Чунки? Чунки баҳор гарм. Баҳор гарм. Ҳа. Футбол кишкан рафтан мумкин? Не ме? Не. Ту зе пӯштан мумкин? Зе пӯштан мумкин? Фахте. Фахте? Ҳа. Домобе. Не. Шибикаси домобе. Фахте кунда? Келинбе. Соли хушрӯ чӯ мерам? Ҳа. Зимистонда зе пӯштан даркор? Зимистонда куртка, шапка, колготки, белагай. На. Белагаяма? Ҳа. Шарф. Домоту келин пур ҳам инҷо пӯшта сони буром дошта даркор, не? Зимистонда. Не. Мехел футосид ку? Ҳа, мехел. Перчатка пӯшам, кальсио че метконам? Перчатка ябо мекишам? Ҳа. Ҳа? Ё або перчатка? Не. Ҳа, чӯ не? Чунки, чунки намедонам кальсио. Белаг ғавс мешавад? Ҳа. Ҳамин скори медонем, скори помощь. Ҳа. Скори помощь. Ҳа. Ҳамин кадом вақт одамон ҷер мезанад? Кадом вақт? Одамон касал бошад, соди ҳамун вақте. Касал бошад? Ҳа. Ягон бор ҷер задӣ шумо? Не. Ягон? Не. Дидагитонам не скорый помощь? Дидагӣ? Куҷо дидӣ? Куҷо? Кай дидӣ? Кай? Пеки. Кай? Не. Вай, вай, уже ман намедонам куҷо дидам. Уже раз дидам. Ҳа. Маълум, чӯ ҷез дигадам. Скорый помощь, когда мебиёд ту хонтон? Ҳа. Ҳа, пул додан мумкин? Даркор ми? Чӯ? Чунки вай, чунки вай касали, чунки касал, касал, вай пулба медорад касали одам. Пул додан мумкин эди? Ҳа, ҳамон. Пула гирад духтур касал мешавад мисол? Не. Одам касали баланд шуда мемурад. Ҳа, апши пула? Ҳа. Додан мумкин эдаст, я? Вообще? Не. Магазин меям дарояд тоза пул додан мумкин эди? Мумкин. Чӯ? Ваям касал мешавад, я? Не, касал намешавад. Чӯ? Чунки, чунки ваҳо, чунки ваҳо. Уже шудаги касал. Уже шудаги касал. Вариантҳои ман афтоскин тӯртар? Ҳа. Ман медонам, яъне хонандаготон. Ҳа. Ягон кас пенсия мегирад? Ҳа. Ким? Ким? Аён. Аёто? Не, намедонам, Айша биромад. Аз чанд солагӣ пенсия гирифтан даркор? Мумкин? Намедонам. Шумо пенсия мегиред? Не. Чанд сола шумо? 5. Значит, 5 сола мумкин недорад пенсия? Ҳа. Аз чанд сола? 6 сола мумкин. Аз 6 сола мумкин? Ҳа. Мисол уже шумо пенсионерде? Ҳа. Чанд пули пенсия мегиред? Чанд пули? 1. Не, 5. Не, 5. 5 зе. 5. Доллар, евро, юань, сомон. Ҳа. Кадомеш? Намедонам. Айша биромад, ако. Гап нест, уко. Ҳеҷ гап не. Ҳеҷ гап не, укаҷон. Шуда меистад. Манам баъзе айдам мебарам. Ҳа. Кадом киси ман юан буд, кадом чанд доллар буд. Баъзе шалат мегардам. Кистон буд. Ҳамин той мегӯяд, як шеъри зӯр аст. Ва шеъри мумкин шумо донед. Ҳа. Ширин шавад, шакар шавад, як тӯминаш писар шавад. Писар шавад. Дарсшам бо медонед? Не, не, не. Той шавад, сер шавад, дастархонаш пур шавад, осон шавад, шакар шавад, як тӯминаш писар шавад, мантиги абаш кифтаги. Зӯр, зӯр, гап нест. Ин шеъри ким хондагӣ? Шерзод. Шерзод? Ҳа. Шерзод Рӯзиев, ҳа? Ҳа. А территорияи Умра? Ҳа. Ширин шавад, шакар шавад, дуюминаш? Дуюминаш писар шавад. Бо писар? Дуюминаш духтар шавад. Духтар? Ҳа. Ширин шавад, шакар шавад, сариминаш? Сариминаш укош.